президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 7 феврали соли 2024 бо имзои чанд амру фармони худ ва қарорҳои ҳукумат дар мақомоти раҳбарии агентии мубориза бо коррупсия, сардори ҳифзи сирри давлатӣ ва агентии хизмати давлатӣ як силсила тағйироти кадрӣ ба амал овард. аз ҷумла бо фармонҳои президент Сафарзода Суҳроб ва Аҳмадзода Музаффар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаҳои муовини якум ва муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуд. Расулӣ Барот муовини якум ва Комилзода Фирӯз муовини директори ин ниҳоди мубориза бо фасод таъин карда шуданд. дар бораи ба кадом кори дигар гузаштани Суҳроб Сафарзода ва Музаффар Аҳмадзода чизе гуфта нашудааст. хадамоти матбуоти президент хабар дод ки рӯзи 7 феврал дар мувофиқа бо Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин сардорони раёсати агентии зидди коррупсия дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон, минтақаи Кӯлоб, вилояти Хатлон, сардорони баъзе аз раёсатҳои дастгоҳҳои марказии агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия аз ҳисоби кадрҳои кордону варзида ва ҷавону ояндадор таъин гардиданд. ин тағйироти кадрӣ дар мақомҳои раҳбарии агентии зидди коррупсия дар ҳоле сурат гирифт ки ахиран Тоҷикистон дар радабандии солонаи Созмони шаффофияти байналмилалӣ аз лиҳози сатҳи коррупсия якбора 12 зина поин рафта дар байни 180 кишвар дар мақоми хеле пасти 162, яъне дар миёни 20 кишвари аз ҳама фасодзадаи дунё ҷой дода шуд. агентии мубориза бо коррупсия ки ҳанӯз соли 2007 таъсис ёфтааст, дар пайи чунин паст шудани мавқеи Тоҷикистон ба далели фаъолияти беасару бесамараш ба боди шадиди интиқод кашида шуд. рӯзи 7 феврал бо амрҳои президент Аҳмадзода Дилноза бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии хидмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуда, ба ҷои ӯ ба ин мақом Қурбонзода Ҳилолбӣ таъин гардид. Ҳилолбӣ Қурбонзода дар поёни моҳи январи соли ҷорӣ аз мақоми раиси кумитаи занон ва оилаи ҳукумати Тоҷикистон барканор гардида буд. ҳамчунин бо қарорҳои ҳукумат аз 7 феврали соли 2024 Сафарзода Муҳаммад Бақо бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини саridораи ҳифзи сирри давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуда, Шарифзода Фирӯз муовини якум ва Аҳмадзода Дилноза муовини саridораи ҳифзи сирри давлатӣ таъин карда шуд. гуфтанист ки Дилноза Аҳмадзода билофосила баъди барканориаш аз мақоми муовини директори агентии хидмати давлатӣ ба мансаби нав таъин шуд. хадамоти матбуоти президент хабар дод ки рӯзи 7 феврал президент Эмомалӣ Раҳмон кадрҳое ки ба вазифаҳои раҳбарӣ дар агентии мубориза бо коррупсия, агентии хидмати давлатӣ ва саридораи ҳифзи сирри давлатӣ таъин кард, ба ҳузур пазируфта, зимни суҳбат таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба камбудию норасоиҳое ки дар кори ин ва дигар мақомоти давлатӣ ба назар мерасанд ҷалб намуда, барои бартараф намудани онҳо муборизаи беамон бар зидди ҳама гуна ҷинояткорӣ, назорати харчи босамари маблағҳои буҷетӣ ва татбиқи ҳадафмандонаи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва боиси баланди масъулиятшиносию ватандӯстӣ, пеш бурдани фаъолияти хизматӣ дастури ҳидоятҳо дод. Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин барои ин кадрҳои навтаин донистани на кам 2 забони хориҷиро муҳим номидааст.